мувофиқи натиҷаи 20 рӯзи дуюми маъракаи чиниши пахта ноҳияи Спитамен мақоми аввалро соҳиб гардида соҳиби 20 000 сомонӣ шуд. ҳамчунин ноҳияи Масчо мақоми дуюм ва пахтакорони ҷамоати деҳоти ғолакандоз ғолиби мусобиқаи пахтачинӣ дониста шуд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз роҳбарияти шаҳру навоҳии вилоят даъват намуд ки ҷоҳати самарнок ва беталаф ҷамъоварии ҳосили тиллои сафед аз боду ҳавои мусоид истифода намуда тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намояд. таъкид дошт ки дар вилоят то имрӯз зиёда аз 95 000 тонна пахта ҷамъоварӣ шудааст ки ин 73% дурнаморо нишон медиҳад. деҳқонони пахтакор дар ҳама шаклҳои хоҷагидории рӯзмарра 2053 тонна пахта чида истоданд ки ин ба 1,6% дурнамо баробар аст. барои бунёди ин хидмат кишоварзони шаҳру ноҳияҳои Масчо, Кони Бодом, Спитамен, Ҷаббор Расулов ва Бобоҷон Ғафуров саҳми бештар доранд. онҳо ҳар рӯз ба ҳисоби миёна баробари 2% дурнамои солона пахта ҷамъ оварда ба ҳосилгундорӣ суръат зам намуданд ва пешқадамони арсаи меҳнат мебошанд. то ин давра деҳқонони бо таҷрибаи хоҷагиҳои деҳқонӣ Элёри ноҳияи Ашт, иҷрокори ноҳияи Боҷон Ғафуров, Озодҷони ноҳияи Зафаробод, Гули Шоди ноҳияи Масчо дар маҷмӯъ дар миқёси вилоят 3648 хоҷагии кишоварзӣ ва марраи мурод расиданд. раиси ҷамоати ғолакандози ноҳияи Ҷаббор Расулов Акмалҷон Мансуров ғолиби мусобиқаи меҳнатӣ дар мавсими мусобиқаи пахта дар 20 рӯзи дуюм иброз дошт ки кишоварзони ин ҷамоат дар майдони 1947 гектар пунбадона кишт намуданд. нақшаи дурнамо 106% иҷро шудааст. 20 рӯзаи аввал 2530 тонна пахта ҷамъоварӣ карда шуд. ин 21,4 сентнерро ташкил кард. дар 20 рӯзаи дуюм бошад 4438 тонна 22,8 сентнер буда 106,7% ташкил кард. раиси вилояти Суғд зикр намуд ки пахтакорони вилоят азм доранд соли равон дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ наздик 135 000 тонна пахта истеҳсол намояд. нақшаи дурнамо дар вилоят 129 000 тонна муайян шудааст. гузориши Саид Мухтори Саиданвар барои барномаи иттилоотӣ хабар.